ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 11 сентябри соли 2021 1000 рубл 154 сомонӣ ва 60 дирам, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Чӣ хонае ки дар комментария пештара навор шумо хоҳиш кардагӣ будед, ҳавоира мо кӯшиш карда ёфтему имрӯз нишонтон метиҳем. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафте. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. Духонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад, ҷойгир аст дар доми 4 этажаи кирпичнӣ. Дар тарафи больницаи Мачитон ҷойгир аст ва нархаш бошад 170 000 сомонӣ. Арзон ҳам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 6 сотиқ замин, 2 дар хона. соҳибаш мегӯяд ки срочна фурӯшия, документош 100%, харидори аниқ бошад, арзон мешавад. ҷойгир аст дар деҳаи Истиқлол, шаҳри Ваҳдат. нархаш бошад ҳамагӣ 75 000 сомонӣ. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 1,6 сотиқ замин, 3 дар хона, ҷойгир аст рӯпарӯи беморхонаи Истиқлол ва бозори Султони Кабир. ҷош бениҳоят ҷои хубае бародаро, нархаш 410 000 сомонӣ бо арзон мешавад ва хотиррасонтон мекунем ки абзори ҳамин хона, яъне видео сёмкаи ҳамин хона дар каналмон ҳастай. Марҳамат дароин тамошо кунед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. чӣ хеле ки гуфтем ҷош бениҳоят нағзе, детские площадка, мактабу, магазино дар назди хона. худи ҳавлӣ қариб ки сари роҳ мебошад. бозори Султони Кабир, беморхонаи Истиқлол дар наздикиш, аз як тараф цирк, аз дигар тараф диагностикаву 46 микрорайон. хулас ҷош хубай. навори ҳамин хонара тамошо кунем бародаро, отдельни видеош буромадагиай, аниқтар бо ҳамаша гуфтагием. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 сотиқ замин, 2 хонаи дарун ба дарун, кухни, туалет, баня, сарай, танурхона ҳаст. об свет постоянный, ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, маҳаллаи Шайнак. мактаб, масҷид қарибидай, баъди гипрозем гарадокда ҷойгир аст. маршрути 45 мерава. нархаш 150 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран ва рақамҳое ки расистки мебошанд охираш 5171 WhatsApp дорад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чойракарон, маҳаллаи Аргумон. 3 та хона, дарунда ҳамом, ҳоҷатхона, кухни, мебелушхатӣ, берунда бо алоҳида кухни, ҳамом, ҳоҷатхона. гирди ҳавлӣ маҳкамай, хонаҳо ремонтош қатӣ, берун фасад, дароза ҳамаш ҳаст. 6 сотиқ замин даяй 250 000 сомони тоҷикӣ мешавад, бо арзон мешавад. бозорчаи Зарафшон, маҳаллаи Чойрабулоқ ном дорад, 4 километр ай бозорчаи Зарафшон болояй. марҳамат дӯстони гиромӣ, аз номи канали Dom TJ гап занед. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Аскари Сурх. ай шаҳри Ҳисор 3 минут мошин қатияй, 6 сотиқ замин, 3 дар хона, медарои зиндагӣ мекунӣ. ҳамом ҳаст, туалет битонӣ кардагиай, ошхона тайёрай, ҳезумхона ҳастай, гаражи мошинам ҳастай. 2 дарвоза ҳаст. дарахтои мевадиҳанда пеши хона лаби дарё мебошад. ҳезум проблема нест. кухни ҳастай, 2 навес ҳастай. хона бо тамоми шароитош гирдаш маҳкамай. бари хонаҳода
бетони хона ҳам рехтагиам, сменблок ҳастай, шифирам ҳастай, хулас ҳама чи ҳастай. нархи хона $32000 мебошад, бо арзонам мешавад. марҳамат, номерои Россия имо WhatsApp ҳастай, номерои Тоҷикистонам кор мекунад. марҳамат бародаро. бародаро, боз як ҳавлии дигар аст, мутаассифона суратҳош нест. 13 сотих участка, 4 дар хона бо коридор, тайёран медрои зиндагӣ мекунӣ. анҷомхона, баня, аловхона кардагӣ тайёр. гирди хона полни маҳкамай. ҷойгир аст дар ноҳияи ҳамадонӣ, пештара номаш Московский, ҷамоати Даштигуло. нархаш бо маслиҳат мебошад бародаро. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. мутаассифона суратҳош нест. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, кӯчаи Кайхонавардон, хонаи 72. хона аз 2 ҳуҷра иборат буда, дар 4-ум ошёна ҷойгир аст. дар назди нотариуси вилоятӣ ҷойгир аст. дар наздикии хона мактаб, боғча, садик ҳаст. хона таъмири замонавӣ дорад. барои маълумоти пурра ба рақамҳои зерин занг занед. нархаш $25000, доми Яванский мебошад, 58 метри квадратӣ, бо савдоам мешавад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 3.5 сотих замин ҷойгир аст дар маҳаллаи Ҳоҷи Шариф. ҳуҷҷатош 100% мебошад. нархаш $150000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар назди хона мактаб 50 метр, садик 30 метр, масҷид 50 метр. 7 дона магазин. аз Гипразем 780 метр дурай. такси 1 сомона то Гипразема ҳаст. хона қатиш 60 дона арматури 6 метра дора, 120 дона тахтаи 6 метра, семенблок 250-300 дона дора, як камас қум дора, 2 хона времянка дора. хона 1 этаж, қати монолитиш тайёрай. 4,8 сотих замин мебошад. срочна сум дар кор шудагиай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳои 410052 WhatsApp дора. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, деҳаи Навобод. 8 сотих замин. хона шкатур стяжка дора, свет, оби соатакиам дорад. нархаш 100,000 сомонӣ мебошад. 4 дар хона дорад бо коридор. аз 9 километри шаҳри Душанбе хона бо нархи 150,000 сомонӣ хоҳиш кардан. марҳамат, духонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. хона без ремонт, яъне коробка мебошад ва ҷойгир аст дар 9 километр назди масҷиди Мавлоно. застройщикаш ҷДММ Морис мебошад. айни ҳол сохтмонаш рафтест. тақрибан 6 моҳ пас бояд супоран шавад. нархаш 145,000 сомонӣ мебошад. алишам мешавад, савдаам мешавад ва ин арзонтарин хона ки мо тонистем дастрас карда аз 9 километри шаҳри Душанбе. бои худи хона дар 9 километр не, аз 9 километр камтар болотар мебошад, назди масҷиди Мавлонода. боз бародар 190,000 сомон да хона ҳаст ва ремонт дора. боз 230,000 дам хона ҳаст. 190,000 як хонагай, 230,000 духонагай да советский бино. агар маъқул бошад, дар навори оянда ҳавоёрам пешкаш мекунем. замини холии фурӯшӣ 6 сотих. соҳибаш мегӯяд ки заминаш рост 14-15 микрорайонда. нархаш 50,000 сомонӣ мебошад. алишам мешавад бо квартира ва арзонам мешавад. ҷойгир аст дар шаҳри Хуҷанд. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин. 8 сотих замин, 2 дар хона бо калидор, баня, дегдонхона, ҳезумхона ва 4 дар хонаи дигариш фундаментиш рехтагиай,
обсвет дорад, фундаменти заборуш полни рехтагиай. Нархаш 130 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 16-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонта коробка худи дом аз 16 ошона иборат аст. соҳибаш мегӯяд ки аз 65 то 180 квадрата дорум дар ҳамин 16-ум ошона. боғчаи кӯдакона дар наздаш, ду мактаб, ду садик, поликлиника ва бозорча ҳамаш дар наздикиш мебошад. бино аз комиссияи давлатӣ гузаштааст ва техпаспортҳояш тайёр мебошад. нархаш 220 000 сомонӣ. фикр мекунем нархаш камтар баланде барои халиеташ. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент обшорони Поёнда 3 дар хона, 6 сотиқ замин, оби нӯшокӣ гузаронида шудааст. дарахтҳои мевадиҳанда зиёда аз 15 то дорад. нархаш 180 000 сомонӣ. боз соҳибаш мегӯяд ки ремонт дорад хона, лекин мутаассифона суратҳои дарунаш нест. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон 4 дар хона, 5 сотиқ замин, ҷойгир аст дар маҳаллаи Чоргул, совхози 5. овуш пастаянӣ ҳаст, ҳамон муҳоҷатхона дорад. документошам садай монтаж дора. ду хонаш шкатур кардагиай. нархаш 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Гипразем наздикии бозори Деҳқонда. кадоме надона Деҳқонбозор куҷоя, и ҳамун номи бозори Гипраземе бародаро. нархаш 260 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор шумода.